тамошобинони азиз, аксияи калон дар анами материалҳои фасони вишивка рафтестай духтаро нигоҳ кунед. Ино 500-600 сомонаанд баъзеҳошон. Аз ҳисобе ки як таи мондагиаи духтаро аксияи калон эълон кардагианд 380 сомон. Марамад рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Муроҷиат кунед. Иша бинед чӣ хушрӯчай. Муроҷиат кунед дар вақак доставкатон мекунанд. Мана интихоб хеле зиёдаи холҳои туйдор марамад каседа дар кор духтарако барои фурӯш мегирен, барои хутон мегирен. Ҳатман и кабуча бинен бо чихе фасонай. Ҳатман дархост кунед 380 сомон. Ин ҳамихе материали фасони хушрӯ. Беҳад нархш нархи хубай. Интихоб кунен дар равакак бурда шумода мерасонанд. Ана нигоҳ кунен. И тарафа биненда. Инай хел сериш ҳастай. Иам хушрӯай. Ис ваяя ҳам серияй, ҳам вай атеники сери мезана, ҳам хаки. Мана хаки. Беҳад хушрӯ. Ина лавдоманиёи фасон духтаро чанд намудуш ҳаста. Ина кадомеша мегирен духтаро бовар кунен хушрӯай. И балхуша бинен. Ина мира бинен чихе фасонай. Марамад метавонен интихоб кунен. Ира бинен. Иша ишта хушрӯ, иша ишта хушрӯ. Ҳамаша 380 сомон як либосша пешниҳод кардагианд. Мана инай гилаш бо дига хелай диден. Исырхиш гилаш дига хелай. Инаш дига буд, иш бо дига хелай. Ҳамаш лавдомани вай кабутакша бинен. И кабутакша муқа фасонай. Ҳами гил даётон боша чанд сум буд. Ҳозир бинен чихе арзон додестиян 380 сомон духтаро. Вишивкои намхе тозаяй. Материалоша мулоима ки хушрӯай балхиш. Ҳамаш материалош ваяя банотая. Банота вилури оригинал. Аднатони оригиналай. Мана расветкоҳош. Инаи гил бо дига хелай. Инами гилам я бураки ҷон нишон те. Мана инаи сиёҳаву як бурага мираҳо. Инами сиёҳа бинен. Инаи гилам ҳастай духтаро бадаи сиёҳа биненда чихе хушрӯай. Марама духтаро интихоб кунен. Дар равакак шумода доставка мекунанд. Фасониша диден 380 сомон гӯё нарх як паплини итальянка. Мана беҳад хушрӯ. Ҳатман интихоб кунен бурда шумода расонанд. Ана дӯстони азиз, касоне ки анам хел вишивкадори бесанг мепурса, марҳамат нигоҳ кунен чихе хушрӯай. Балхай материалаш вишивкадор нархошон 290 сомон. Ина каседа дар корай бесанг хушрӯ. Ҳамаи цветош ҳастай, цветои хушрӯ дора. Марамад ина дар кортон боша, интихоб кунен. Кабутуш ҳаст, бардовиш ҳастам хемонен. Кабутуш ҳаст, бардовиш ҳаст духтаро. Марамад ина интихоб кунен. Арусакода мегирен, хитонда мегирен, фурӯшда мегирен. Ҳатман дархост кунен бурда шумода доставка мекунанд. Я бурак и аднатони ира хушрӯгиша бинен. Мана и фақат доставка качай. Материалаш бархтай. Фамилияи заминаш бархтай. Мана интихоб кунен дара бурда шумода расонанд. Ду намуд вишивка задагиай. Зар вишивка ҳастай, баъд вишивкаам хеле штагӣ. Хулас хушрӯи бадай. Расветкоша гуфтум ҳамаш ҳаст. 290 сомон нархи як либосаш. Мана иша ишта фасон, иша ишта фасон интихоб кунен бурда расонанд кунанд.